Ёздаҳташ мега бозор 8000 кадай гӯш чуру. Ҳазор сад? 1100. Лайка ойна. Қайқ шуру. 11таш мега бозор 8000 кадай гӯш чуру. Ина ина ина. Алейкум ба кулли мардуме ки видеои моро тамошо мекунанд. Имрӯз якшанбе молбозори Мискинобод, ноҳияи Файзобод. 21 январи соли 2024 бародаро. Бисёр барфа надидем. Тамошо кунед, съёмка мекунем. Тамошо кунед бародаро. Съёмкаро қадр кунед. Барои комментариҳои беҳтаринтон аз раҳмат зинда бошед. Мерем съёмка мекунем, тамошо мекунем нархи навор. Чанд смиян ю? Барҳора ҷурат чандиам? 4,5 мегем барҳора. Чанд тоқа тоқа чанд? Тоқа чанд? Муомила мешавад? 2250 мешавад. Не, 37 намешавад. Чанд? 3700. Фоидаша фикр кардан дар корамаки фоида моло якай назар ина бизо беҳтарин оварда. Чанд сумай ами? Ина 1200 мега бғизаян. Иш чанда? 6200 дега ина. Барои молкунӣ бизои шурӯъ. 1200 сум. Иша 1200 мега ишам. Бо савдо меша ина. Пас пас чанд сумай? Пас пас чанд сумай мегирустан? 900 сум. Ина 850 сума шанд бо савдо меша. Кира карди? 300 ина бузоракура хайра ибра чика. Чанд шикат бозор? 200 шикат. 2,5 теса бозор 200 када. Шиқо. Пушчи? 200 шикадан. 3000 гуфтем. Солу қая? Гонаки бу бузат. Гонаки. Гонаки мезоя мега. 3000 шикат. Мега ду тамекина. Солу чӣ? Қишқори кабуд шох дора 3000 шига. Чанд сумаш каран? 22000 шига. 2200 сум шига. 4000 я қишқора ака, қишқори хушрӯ. Чанд шига карди? 32? 32 шига. Ина, иш чанд сум екти ака? 4000 яга иша гӯсфандои ҷа? Дашти марзу ина мардуми дашти марзу. Бале чӣ мекунем? Иша 5 сум мега. Қишқори хушрӯ. О, модаке фарбе аст. Така 1,5 шига. Хушрӯ. Бозор чанд ка? Бозор 1100? 1100. Лайка ойна. Ба чӣ бизанам? Кашата зане ина ди. Чаго. Чандия? Чанд симе? Чуа? Накун чу. Ина бузо ай 950 сар мешавад то 1100 сум ина. Бузои хушрӯ. Мекиши бача мебари барои киштан, барои молкунӣ. Чанд та? Панҷ. Чанд? Панҷ қишқори калон буда. Чанд суми мегӯ? Чанди мегӯ? 4000 мега қишқори хушрӯ. Молои куҷоян ака? Якташ қара буда, қишқори ҳасон хушрӯ. 1250 фурӯхтам, иёш 1600, 1300, 1400. Фурӯхти уже? Кала 1250 фурӯхтам. Бузордо 1500 метам. 1500 ёш? Не, не. Он солуға 1300 кардасиян. Мера 1350 мешавад. Намешака. Гуфтум. Қишқори ҷавонӣ. Чанд сумян ё сен қишқоро? Чорними? Чорни. Баро чӣ? Баро чанд сумя? Баро. Як шти баро. Мардуми ҷавони қишқурро тамошо кунед фасон. Афгарнамро. Уш такай? Уш такай, иштирка. Иштирка, иштирка. Чандишон гуфтӣ? Бозор чӣ кард? Акам чанд кайс? 2000 кайшиан, 2300 сирка. Савдо дорам. Не, савдо дорам ҷада болои савдои ман. Чанд сиқай бараш? 1730. 1730 сиқай бараш. Барачак шави? Макдеста. Ширх пистонаков чашафидеист. Барои чӣ мениякун? Файзобод ана Файзобод, канали Файзобод. Ин аз сиркара съёмка ки сирка. Чанд сум? 1000 сум сирка. На 1000 сум сирка чиру. Барачак гузи дура. Бара. Кай бачи гапа. Шурӯъ 10000 шега гусала. Чаш наре мода? Мода. Мода шир чанд ка дора? 7 литр шир дошта бо савдо мешавад 1000 чучук. Пистонош шурӯъ. Иш чанд сум аёҷи? 6000 ега бо савдо мешавад буғиз буда. Ина 8000 як гов шурӯъ. Чанд сум ше? Эй, чанд сум кадам бозор чанд кад? Бозор 7. Бозор 7000 кай нада буғиз ая? Буғиз буда. 8 таш мегирд. Гови шурӯъ, гови тарбия, гови гусалаш наре мода? Гусалаш нар буда. Чанд сум шити? 8000 бозор кадаш 11. 11 таш мега бозор 8000 када гови шурӯъ. Ина аҳли зур буда. Ина ҳеч намегуфт аҳл. Сворша. Ина диди Авто яканта хушур намеди бозор тангай мол гонда хушур тобучи хай. Чанд сум ака гуфт? Гои алай хушру 15000 шега боса бозор чанд ка? Бозор 12. Бозор 12000 шка. Буғиз аян чанд ка буғиз боша? Намедонам. Гои хушру чандум гусалаш боша? Чорум ая? Чорум гусалаш да? Гои хушру ина. Иша чанд гуфти да? Гои гури хушру, гои карпа фасон. Буғиз буда. Чандум гусалаша? Ина бузуна дуюм гусалаш мешавад. Дуюм гусалаш буда. Тайёр шуда ина. Сина карда. Уш чанда? Иша 8 мегум, иша 10000 бака. Тайёр ҳамин шам сина карда ина. Канака говоя кайнурая. Шашиним аз осомон худаш хариб шуда, ака гап ҳақ шуда, хеле бисёри ба худо 14000 мега гова гови шурӯъ пистонашам зура. Бозор чанд кад ака? 12400 шкай бозор. 14000 шега гусалаш наре мода? Гусалаш мода буда. Бо буғиза? Не буғиза. Чанд қа шир дора? Пистонош шурӯъ 10 литр рехтеста шириш қасам. Шурӯъ хунук саҳар зимистон. 10000 на бо муомила. Чӣ намуд говаи? Симинтан? 10000 шега. Зоидаги ягон бор ё не? Дидем гусала. Ҳозир бихизаям? Бозор чанд сум шикад? 8000 шикадай бозор. Ина гови хушрӯа. 11,5 гаира бғиз будай дига. 5000 иша. Шам бғиз будай. Бош шурӯ бара. 1000 гаина бихара. Ка чанд шикад бозор? 9000 шикад бозор надида. Эй, мода, наҷин 6000 шуд. Бозор чанд сум шикад? 4100 сум шикад, айна. Авто, авто. Чанд сум ай? 7,5 эгайна. 7000 мегам митрош. Уш чи? Дунёра бигар ранги мавори. 6,5. Хеле язна дӯст. Чех шурӯъ. Бо муомила дора ина. Мода. Не, наҷин 7,5 шуд. 67 кара надодӣ. 67 кара надода. Қача чанд сум шегӯ? 6,5 мега бо савдо мешавад. Қачак шурӯъ. Иран? 6,5. Иша чанд мегӯ? 18000. Иша 10000. Чанд кардӣ? 9000. 9000 автобус айс бестим. 9000 шкада. Не, савдои аниқ на 10700 хай гусалаш харида ишакам. Чанд сумай нарх? 10000. 7,5 рига кала 10. 9000 да надод. И бақавҷа тиёр будай баргашта. Я бақачай фасон 5,5 шуд. Бозор чанд кард ака? Ҳичи олиё? Ҳичи накард яъне? 4000 кард. 4 сумаш кард яъне дига бозор. Чанд сум шуд? 14000 сум. 14. Ташне бозор чанд кард? 11700. 11700 кард бозор. Ина. Тайх шурӯъ. Чанд? 15? 12000. Чанд шикана бозор? 96, 98. Нешан 12000 рига. 13000 қара. Чанд шикад бозор? Бозор чанд кард мардум чанд шикад? Ҳичи. Ҳичи накардиям? Лаба яка. Я 13000 шега доктор. Хай. Хай шурӯъ. Бозор чанд кард доктор? Чанд? 12? 11. У гови мода чанд бошад? 10000 рига. Ушам чӣ кардан ё не? Хай шурӯъ. Иш чӣ? Чанд сум бошад? Чанд бошад? 1300 гуфтем. 1300. Кав гиҷа? Чул. Чул қаратоқан. Чул қаратоқ. Чанд медонам, медонам ки чул. Шикория ҷангӣ? Ду тарафа будем. Чанд сум шикадан? Чанд сум шикан? Чанд сум шикан? Ҷанг.